سیوم دکبر президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ноҳияи синои пойтахт муассисаи таҳсилоти томактабии гулистонро ба истифода доданд. муассисаи таҳсилоти томактабии наву замонавӣ бо роҳнамоӣ ва ҳидоятҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ манучеҳр каримзода бо тарҳи муосиру зебо бунёд ёфтааст. ин муассисаи томактабӣ аз як бинои сеошона ва таххона иборат буда дар он раванди таълиму тарбияи кӯдакон ба таври босамар бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. корҳои сохтмонии иншоот соли 2023 оғоз гардида дар ҷараёни корҳои биносозӣ бештар аз 70 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кори муваққатӣ таъмин шуданд. кӯдакистони нави мо намунаи шароити муосир барои тарбияи кӯдакон аст, ки бо дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имконпазир гардид. мо бо ифтихори чунин фазоро барои насли оянда месозем, то ҳар кӯдак дар муҳити орому бехатар рушд гардад. ин тарх боз як қадами дигар дар роҳи пешрафти соҳаи маориф дар кишвар мебошад. мо бовар дорем, ки кӯдакони тоҷикистони азизамон дар ин ҷо решаҳои ватандӯстӣ, ахлоқ ва донишро аз рӯзҳои аввал дарёфт мекунанд. дар бинои навбунёди кӯдакистони гулистон 20 гурӯҳ фаъолият мекунад ва дар онҳо 400 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. дар ҳолати ба 400 кас расидани шумораи тарбиятгирандагон 100 кас дар ин муассиса ба кор бо маоши хуб ҷалб карда мешаванд. ҳоло 53 омӯзгор ва парастори соҳибтаҷриба бо кӯдакон машғулият мегузаронанд. خیلی شد از اون هستم که با تشریف پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ناحیه سینا باز یک کودکستانی نو و زمانوی مورد بهره برداری قرار داده شد. جواباً به این همه غمخواری های پیشوای ملت کوشش می‌نماییم که نورسان را در روحیه وطن دوستی، دوست داشتن ارزش‌های ملی تربیت نماییم.
дар назди ҳар як симхонаҳои машғулият ҳуҷраҳои ҷудогона барои хобу истироҳати кӯдакон фароҳам оварда шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо тарбиятгирандагони кӯдакистон суҳбати самимӣ анҷом дода ба онҳо тӯҳфаҳои идона аз ҷумла ширинӣ ва бозичаҳои гуногун тақдим намуданд. ошхонаи муассиса ба бинои асосӣ пайваст буда барои қабули яквақтаи зиёда аз 100 кӯдак пешбинӣ шудааст. ҳуҷраҳои корӣ, ҷомашӯӣ, анбори нигаҳдории хӯрокворӣ ва ҳуҷраҳои тиббӣ аз дигар имкониятҳои фароҳамгардидаи ин муассиса мебошанд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз симхонаҳо, ҳуҷраҳои хоб ва шароити умумии ин муассисаи томактабӣ дидан намуда ба масъулин ҷиҳати таълиму тарбияи дурусти кӯдакон дастуру тавсияҳо доданд. ҳуҷраҳои машғулият бо шиёру овезаҳои ифодагари меҳру муҳаббат ба ватан инчунин қаҳрамонҳои афсонавӣ оро ёфтааст ки мутобиқ ба дунёи рангини кӯдакон мебошанд. ҳуҷраҳои махсуси намакин бошад ба беҳтар шудани роҳҳои нафас, паст гардидани илтиҳоб ва баланд шудани масмумияти кӯдакон мусоидат мекунад. ин гуна муҳит ҳаворо безарар гардонда нишонаҳои зуком, аллергия ва хастагии асабро сабук менамояд. ёдовар мешавем ки чунин таҷриба бори аввал дар муассисаи томактабии тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. дар саҳни ҳавлӣ барои бозии кӯдакон таҷҳизоти муосир насб гардидааст ки онҳо самаранок истифода мешаванд. ҳамчунин майдончаи варзишӣ барои бозиҳои гуногуни кӯдакон сохта шудааст. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имкониятҳои сохторӣ ва мавҷудияти таҷҳизот муаррифӣ гардида таъкид шуд ки бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбияи кӯдакон ҳамаи симхонаҳо бо аёният ва воситаҳои мусоиди таълимӣ муҷаҳҳаз карда шудаанд. хуш омадед бобоҷон ба дунёи рангоранги китобчаҳои мо ҳама рӯза дар асоси супоришҳои шумо афсонаву шеърхонӣ намуда нутқамонро инкишоф медиҳем то ки дар оянда дар озмунҳои фурӯғи субҳи донои китобат ту қалби тоҷикистони душанбе тоҷикистон ватани азизи ман фаъолона иштирок намоем. ту қалби тоҷикистони душанбе ту шаҳри нозанинои душанбе ҷавонии гулафшони душанбе макони лутфу эҳсони душанбе. Спасибо президенту нашему за садик светлый, теплый, ясный. Здесь каждый день как праздник, веселый, добрый и прекрасный. Мы учимся, играем дружно, смеемся звонко до обеда, а книжка ждет, она нам очень нужна для сказочного света. омӯзгорону мураббиёни кӯдакистон ин иншооти муосирро тӯҳфаи арзанда ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон арзёбӣ намуда изҳор доштанд ки дар чунин шароити мусоид насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, арзгузорӣ ба таърихи пурғановати миллати тоҷик ва саҳмгузорӣ дар ободии кишвар тарбия мекунанд.